тутови чай. Инро чои бобогӣ мегӯянд. Барои чӣ бобои биби мо 90-100 сол умр медиҳанд? Барои он ки анахи чизҳои тоза, табиатан тоза, тут чой мехӯрданд, як ғулингоб мехӯрданд. Ана имрӯз мо барои шумо тутови чай, ана ин ғулинго қандаки тоза, писта, тамоми сухафруктиҳои натурални тоза барои шумо як бозор ташкил кардем. Бозори интернетӣ Таҷ бозор мегӯянд. Яндекс ба мезанед, бозори мо мебарояд. Номерои телефоне ки дар зери навор мебинед, метавонед заказ кунед. Анахи падарични дорем барои падарка кардан. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Бародари азиз, ду эълони таъҷилӣ дорем. Як нафар модар хоҳар бошанд, повур ба мо лозим. Таомҳои миллии Тоҷикия тонанд, махсусан қурудоби Тоҷикия тонанд. Худохоҳад кор дар тарафи чорум база шаҳри Екатеринбург. Документошон бошад бо хубтар, набошадам худохоҳад иншоалло тобарӣ мекунем, кӯмак мекунем документошон ба. Ва як нафар бародар бошанд, худохоҳад кор аз шаҳр берун, тарафи Ирбид ба жилез принимат кардан на кор. Ойлик 60-70 ҳазор плюс халтура дорад, подработка дорад, дами 100 ҳазор мебарад. Пропискатон ҳамонҷо бепул мемонад, ҷои хобаш бепул. Ва 40 нафари дига бародари азиз ривни завод дорем дар тарафи Берёзовский. Ойлика 60-70 та официални кор. Агар зиёдтар соати коретон шуд 100 ҳазор мебарад. Аз 100 ҳазорам мегузарад. Бачаҳо мегӯянд як бародари мо ҳамонҷо мақсад мастер Сиёвуш, номерош дар зери навор мешавад. Барои шумо онҷо дохил шудан официална кор ба документдоро бошанд, кӯмак мерасонад. Ва гуфтанам не бародари азиз ки зиёда аз 10 сол шуд кор мекунад, фаъолият мекунад ҳамонҷо. Пулаш ҷавоб время баъзе бародарон навори гузашта гуфтанд ки пулаша наметиҳад, хел гапҳо задан. Мо ривни завод дар ҳамин чорум база доштем 2200 2500. ҳама бачаҳо во время пулашона ҳар ҳафта мегирифтанд. ман худам ҳамонҷо соли гузашта буд, бачаҳо медонанд кор кардагӣ. барои аввай пулаш ба ман отвечат мекунам. ини тарафи Берёзовския, номераи Сиёвуш дар зер навод мешавад. Ано гуфтанам не бародари азиз, мо дар офиси ҳоҷи Кароматулло қарор дорем ва перевод документ, тамоми ҳуҷҷатгузорӣ бояд худохоҳад 53А Сулимова напротиви рӯбарои УФМС 3 этаж офиси 1 дар хизмати шумо ҳастанд. тамоми намуди переводҳо ва РВП мақсад заявлени вид на жительство кӯмак мекунанд ва худохоҳад каме ҳам бошад дар хизмати мо ва шумо ҳастанд. ҳамин наворо падалиса кунед, шояд як нафар ба ҷои кор таъмин мешавад, савобаш ба шумо низ мерасад. ҳатман лайкоту назанед, канал ба подписатсия кунед. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум.